салом дӯстон, дар рӯзи дуюми уикенди футболи аврупоӣ мо шоҳиди як қатор бозиҳои ҷолиб шудем. Пойгаи қаҳрамонӣ дар Англия ба нуқтаи баландтарин расида, се даста Ливерпул, Манчестер Сити ва Арсеналро водор мекунад ки танҳо пирӯзӣ ба даст оранд. Баъд аз Ливерпул, Сити ҳам ғалаба кард ва акнун навбати Арсенал аст. Дар Олмон фарқ миёни Байер ва Бавария ба 10 хол расид. Хулоса мо ба ҳар як чемпионат таваҷҷӯҳ дорем ва ҳар ҳафта бозиҳоро интизор шуда баъдан ба шумо дар бораи онҳо таассуроти худро баён медорем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред. Имрӯзам шаҳри бозиҳои рӯзи охир пешниҳоди шумо мешавад. Дӯстон, Лигаи чемпионҳо бармегардад ва моро рақобатҳои топ дастаҳои Аврупо интизор мебошанд. Бавария кӯшиш мекунад қасдии худро аз Латсио гирад. ПСЖ ба меҳмонии Реал Сосидад меравад. Ситиро рақобат бо Копенгаген интизор аст. Реал бошад қувваи худро бо Лейпциг месанҷад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Яке аз бозиҳои муҳими ҳафтаи гузашта ин дербии дастаҳои шаҳри Манчестер буд ва чӣ гуне ки интизор мерафт, тарафи осмонранги ин шаҳр ғалабаи боваринок ба даст овард. Баъди голи зебои барвақтии Решфорд дар нимаи аввал андак вақт гумон мерафт ки шогирдони Тенхаг ақаллан як имтиёз гирифта метавонанд, вале ҳарчанд кӯшишҳои мизбонон дар нимаи аввал кор надод ва Холланд ҳам ҳини аз 2 метр ба дарвозаи холӣ гол задан иштибоҳ кард, дар нимаи дуюм кор тамоман дигар шуд. 54 дақиқаи аввал агар Онана кама дар кам 3 маротиб дастаашро аз голи муқаррар наҷот дод, вале баъди давоми фишорҳо дар нимаи аввал дигар на сейфҳои Онана фоида карду, на ҷонканиҳо дар хатти дифоъ. 2 голи Фоден ва 1 голи Холланд баъди иштибоҳи Амрабад ба пуррагӣ пирӯзии Ман-Ситиро таъмин кард. Ғалаба бо ҳисоби 3-1 ҳам маънои 6 пирӯзӣ дар 7 бозии ахир зидди Юнайтед буд. Эмиро баъди ин бозӣ аз топ-4 11 хол ҷудо мекунад. Тенхаг бошад шарм накарда мегӯяд мо хуб бозӣ кардему, ҳисоб метавонист 2-0 шавад. Инҷо аслан дастаи Гвардиола хуб бозӣ кард ки аз 55-мин пирӯзии хонагӣ истиқбол гирифту бо маррон ба самти қаҳрамонии навбатӣ меравад. Акнун Ливерпул, Сити ва Арсеналро дар пойгаи қаҳрамонӣ 1 хол ҷудо мекунад ва ҳар як иштибоҳи баъдӣ аллакай тақдири чемпиониро ҳал хоҳад кард. Як пирӯзии муҳими дигар ба номи Байер Ливеркузен сабт гардид. Рекорди ҳамешагии Баварияро агар дастаи Хаби Алонсо ҳанӯз як давр пеш шикаста буд, акнун фарқият бо дастаи шаҳри Мюнхен ба 10 имтиёз расид. Пирӯзии сафарӣ бар муқобили Кёлн бо ҳисоби 2-0 маънои рафтан бо суръати рӯшноӣ ба самти қаҳрамониро дорад. Ин пирӯзии муҳим аз 2 голи Фрипонг ва Грималдо ба даст омада, акнун Байер дар ҷадвал аз Бавария дар фосилаи хеле зиёд қарор дорад, зеро рақиби асосӣ дар симои Бавария дар ин давр 2 хол аз даст дод. мусовии 2-2 зидди Фрайбург худ арзиши аҷалро барои мюнхениҳо дошт. Дорусозон аз Ливеркузен кай парвои онро доранд ки Бавария бо ҳарифон худро хеле азият медиҳад. Хаби Алонсо бо Байер ҳамин тариқ бо гирифтани 64 хол зидди 54 холи Бавария ба қаҳрамонӣ наздик шудан мегирад, зеро дорад аслияи даркорие ки дар ин роҳ барояш сахт хизмат мекунад. Дар Ла Лигаи Испания Атлетикои Мадрид баъди бох аз Атлетик дар ҷоми Испания бо дарду алам ба бозии навбатӣ омад. Зидди шогирдони Симеоне ин навбат худи Бетис истода шуда буд, вале Эл Чоло тавонист дастаашро бо 3 холи хонагӣ таъмин кунад. Алваро Марата ки дар вақташ 2 маротиба барои Реал дар кор нашуд, пирӯзии мадридиёи ҳамсояро ҳар вақт таъмин мекунад. Ин бозӣ низ голи Марата ба дарвозаи Бетис дар дақиқаи 44 пирӯзиовар гардид. Бо 3 холи пурарзиш Атлетико ҳам нишон дод ки муборизаи Реалу Жиронаро аз дур истода тамошо намекунад. Дар навбати худ Жирона ғайриинтизор аз Малёрка шикаст хӯрд ва ба дастҳое ки онҳоро таъқиб мекунанд умед бахшид. Чанд сухани дигар агар дар мавриди бохти Жирона илова кунем, ин дастаро аллакай буҳрон фаро гирифтааст, зеро каталониҳо дар 4 бозии ахир 3 бох доранд. Голи Капета аз ассисти Ларин дар дақиқаи 33 аллакай тақдири 3 холи ин бозиро ҳал кард ва чӣ тавре медонем, он 3 хол ба ҷайби Малёрка рафт. Акнун Барса бояд аз чунин ҳатулии ҳамшаҳриҳои худ истифода бурда ба зудӣ зинаи дуюмро аз худ кунад. Дӯстон, Лисая ставка канале ҳаст ки прогнозҳои ройгон медиҳад ва бисёре аз онҳо дар ҳақиқатан мегузарад. Бинобар ин агар шумо хоҳед ки аз прогнозҳои ӯ каме пул кор кунед, то ссилкаи телеграм канали ӯро ман дар описанияи ин видео мегузорам.
аммо Барселона дар рақобат бо Атлетик ба як имтиёз қаноат кард. Ин ҳамон дастаи Билбао буд ки дар ҷоми Испания шогирдони Хавиро шикаст дод ва акнун боз ду холи муҳимро аз онҳо кашида гирифт. Ин бозӣ низ Атлетик шервор зидди дастаи Хави бозӣ намуда, ғайр аз тӯбдорӣ дар ягон нишондоди дигари оморӣ аз катониҳо қафо намонд. Бозии баробар зидди дастаи шитобанда ба самти зинаи дуюм албатта на танҳо дар ҳисоб Хавиро пеш рафтан нагузошт, балки боз шумораи ҷароҳат бардоштагонашро зиёд кард. бар зами бозии бебарор бар муқобили баскои сарсахт як дарди сари Хави ин ҷароҳати яку якбораи ду бозингари Барса гардид. Френки де Йонг ҷароҳати ҷиддӣ бардошт ва ҳатто худ мадори аз майдон баромадан надошт. Педир бошад агар худаш аз майдон рафта бошад ҳам, вале ашк дар чашмон аз он мегуфт ки ҷароҳат хеле ҷиддӣ аст. Акнун баъди ин мусовии Барса на танҳо дар зинаи дуюм аз Жирона пеш гузашта натавонист, балки дар ҷадвал Атлетико Мадридро ҳам ба андозаи 3 хол ба худ наздик кард. Агар раваду Барса ҳамин хел ноком шудан гирад, аллакай дар даврҳои баъдӣ бачаҳои Симеоне аз Хави пеш мегузаранд. бозии марказии серия А бошад қаҳрамонони феълӣ ва дастаи шитобанда ба самти қаҳрамониро ба ҳам овард. Ҳарчанд ки бисёриҳо ин ҷо аз шикасту рехти навбатии дастаи шаҳри Неапл мегуфтанд, вале ҳамагон шоҳиди сценарияи тамоман дигар шуданд. бозии неаполитянҳо куллан манзараи дигар дошт ва бар зами пирӯзии муҳим дастаи Калсона боз оморҳои бозиро ҳам ранг дод. Ин рақобат агар бе голи Виктор Осимхен ҳам пушти сар шуд, вале Хвича Кварацхелия аз худ дарак дода тавонист. Киеза албатта ки дар дақиқаи 81 ба голи Хвича ҷавоб гуфт, вале характер нишон додани неаполитянҳо дар майдони худ ахиран ба пирӯзии муҳим овард. ин ҷо Ҷакомо Распадори аз худ садо баланд карда тавонист. Наполи бо ин пирӯзии худ бо ҳисоби 2-1 бо як тир дур нишон зад. Якум Юверо дар ҷадвал аз ҷои ҷунбиданӣ намонду барои қаҳрамонии тезтари Интер кӯмак кард. Дум он ки худ ба зинаи ҳафтум баромад ва аллакай 3 холи навбатӣ дастаи Калсонаро ба чоргона бозам наздиктар мекунад. То чоргонаи аввал ҳам масофа касногузар нест ва агар ин мавсим Наполи ақаллан зинаи чорум бигирад, аз ин дастоварди беҳтаре барояшон нахоҳад буд. ба ҳамин тамом воридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.